бузургтарин масҷид дар осиёи марказӣ ки бо пули давлати қатар дар душанбе бунёд шуд дар моҳи октябри ҳамин сол кушода мешавад. Тамошобинони азиз, то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва аз хабарҳои тару тоза бехабар намонед. Бо шумо ҳастам то якчанд дақиқаи дигар. Ноҳид Муродов. салом алейкум, хуш омадед ба канали Life TJ. дӯстон азиз, дар канали мо обуна шавед ва аз видеоҳои ҷолиби мо бехабар намонед. Видеоҳои мо зеби лайкҳои шумо. манобеи радиои озодӣ мегӯяд, ба эҳтимоли зиёд дари масҷид 5 октябр ва дар рӯзи таваллуди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон боз мешавад. Як манбаъ дар мақомоти умури дин рӯзи 12 сентябр ба радиои озодӣ гуфтааст, сохтмони масҷиди марказии Душанбе ба анҷом расида, дар оғози моҳи октябр намозгузорӣ дар он шурӯъ мешавад. Абдуалим Норасов, масъули бахши дини шаҳри Душанбе, низ тасдиқ кард, ки масҷиди марказӣ дар оғози моҳи октябр ифтитоҳ мешавад, аммо Норасов аз суҳбат дар бораи рӯзи дақиқи боз шудани масҷид худдорӣ кардааст. бузургтарини масҷиди осиёи марказӣ дар Тоҷикистон дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда, аз 4 манораи баландиашон 65 метрӣ, гумбази 47 метрӣ, толори бузург, толорҳои хурди намозгузорӣ, китобхона ва утоқҳои сершумор барои ҷаласаҳо иборат аст. Дар ин масҷид то 150 000 нафар метавонанд дар як вақт намоз хонанд. хишти аввали сохтмони ин масҷидро Эмомалӣ Раҳмон соли 2009 дар рӯзҳои таҷлил аз 1310-солагии Эмоми Аъзам пешвои мазҳаби ҳанафӣ гузошта ва моҳи октябри соли 2011 низ аз маҳалли сохтмон дидан карда буд. дар гузашта мақомот гуфта будааст, ки сармоягузори аслии ин масҷиди бузург давлати Қатар аст, ки танҳо барои сохтмони ин масҷиди бузург $70 миллион ҷудо кардааст ва Тоҷикистон ҳам гуфтааст, ки барои бунёди ин масҷид $30 миллион дига Тоҷикистон додааст. шумо дар канали Life TJ қарор доред. Тамошобинони азиз, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунеду фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик паделиса кунед, то ба мо илҳом меояд ба шумо видеоҳои хубтару беҳтарро пешкаш кунем. боқӣ монда бо ёди худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва салам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед.